ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. раҳмат ки видеои моро тамошо мекунед, канали моро дастгирӣ мекунед. Аз ҳамаи шумо миннат дорам. касоне ки ба канали мо нав меҳмон шуданд, хуш омадед мегӯям дӯстони азиз. ҳамаи видеоҳомонро то охир тамошо кунед. дар таги видеоҳоимон комментариҳои хуб менависед. аз ҳамаи шумо сипосгузорам. ҳамаашро ман мехонам дӯстони азиз. имрӯз ман хостам камакак ба кӯча бароям дӯстони азиз. хостам як шаҳрчаи худамонро ба шумо нишон диҳам. дӯстони азиз, то охири видео бо мо бошед. дӯстони азиз, вақте ки ман ба кӯча баромадам, камтар боронча задоса буд. дӯстони азиз, нахостам гашта ба хона дароям. ман хело зиёд дӯст медорам дар боронӣ дар кӯча гаштанро. ана инҷое ки шумо дида истодед дӯстони азиз, метрои мо мебошад. метро номаш навакасино мебошад дӯстони азиз. дар назди ҳамин метрои мо магазин фикс прайс буд. як дучи дар кор буд. ба ҳамон магазин даромадам дӯстони азиз. ва каме ҳам бошад дӯстони азиз, ба шумо видео кардам. дар инҷо бениҳоят чизҳо арзон аст дӯстони азиз. дӯстони азиз, аз магазини фикс прайс ин як дучи дар кор буд гирифтам. дӯстони азиз, коврик барои хамирро рост кардан 145 рубл гирифтам. фикр карда будам ки калонаш майдаш будааст. манин барои гирди нохун, пӯсти гирди нохунро бурида гирифтам дӯстони азиз. инам 145 рубл.
من این سچاقچه را برای کوخنی گرفتم. در یک اوپاکافکش 5 تا است. به نهایت نغز است. من همه وقت از همین استفاده میبرم. من این هامیستر را بار اول استفاده میبرم. نمیدانم دوستان عزیز چه خیلی باشد. باز گوبکه گرفتم. رحمت که ویدیوی ما را تا آخر تماشا کرده. دوستان عزیز از همه شما سپاس گزارم. در امان خدا باشید.